дар ҳақиқат муносибатҳо ба тамоми ҳаёти ояндаи кӯдак таъсир мерасонанд. ёд доред, Довуд гуфт: эҳсони ту пеши назари ман аст. ва ин ба ҳаёти ӯ чӣ тавр таъсир кард? ва дар ростии ту рафтор кардаам. муҳаббат ва ҳақиқат ҷудо нашавандаанд. муҳаббат ва ҳақиқат бо ҳам пайванданд. иҷоза диҳед фикрҳоямро равшантар фаҳмонам. тадқиқотҳо нишон медиҳанд, ки наврасони аз синни 12-сола то синни 14-солаи бо падар муносибатҳои наздику самимӣ надошта, то 300% бештар кӯшиш мекунанд худкушӣ кунанд. рақамҳои осмонӣ. давомашро гӯш кунед. наврасони аз синни 15 сола то 16 солаи бо падар муносибатҳои наздику самимӣ надошта, новобаста аз ҷинсияташон, беш аз 400% зиёдтар кӯшиш мекунанд худкушӣ кунанд. бо гузашти вақт як чизи муҳимро фаҳмидам. ҳақиқат беравобит қобили қабул нест. яке аз суханони дар тамоми ҷаҳон паҳн гардидаи ман шояд ҳамин бошад. қоидаҳои беравобит исьёнро тавлид месозанд. медонед, ба наврасон қоидаҳо аҳамият надоранд, вале барои муносибатҳои зич онҳо тайёранд аз қоидаҳо пешгирӣ намоянд. интизом бе муносибатҳои зич дард, ғазаб ва озорро ба бор меорад. агар кӯдак надонад, ки ман ӯро дӯст медорам, ӯро бо интизом кардан маъное надорад, зеро ки ҳар гуна кӯшиши ба роҳ мондани интизом бе муносибатҳои наздик аксаран ба натиҷаҳои комилан мухталиф оварда мерасонад. довуд чӣ хуб гуфтааст: эҳсони ту пеши назари ман аст. ва натиҷа ҳамин буд: дар ростии ту рафтор кардаам. ин ба фарзандони мо низ дахл дорад.